Ҷалби сармоя, чатри амниятӣ, тавозуни геополитикӣ ё ҳифзи шарики сармоядор. Таваҷҷӯҳи зиёди кишварҳои Осиёи Марказӣ ба Чин ва созмонҳои зери нуфузи он барои чист? Шуморе аз мақомоти расмии кишварҳои минтақа мегӯянд, Осиёи Марказӣ метавонад ба унвони ҳастаи Созмони ҳамкориҳои Шанхай нақши бузургтарро барои нуфузи ин созмон иҷро кунад. За четверть века пути организации Дар тӯли чоряк аср ин созмон тавоноии худро дар созгорӣ бо муҳити тағйирёбандаи байналмилалӣ, тақвияти ҳамбастагии дохилӣ ва ташаккули дастури кори созандае, ки ба таъмини амният ва рушд дар паҳнои васеи Авроосиё мутамарказ аст, собит кардааст. Тоҷикистон бар ин бовар аст, ки Осиёи Марказии муттаҳид, ҳамбаста ва дар ҳоли рушду пӯё ба манфиатҳои дарозмуддати Созмони ҳамкориҳои Шанхай ҳамсӯ ва созгор аст. отвечает долгосрочным интересам ШОС. Кишварҳои Осиёи Марказӣ дар баробари Чин ва Русия аз муассисони ин созмони зери нуфузи Чин ҳастанд. Таваҷҷӯҳи қудратҳо ва кишварҳои гуногуни дунё дар чанд соли охир ба Осиёи Марказӣ ва эҷоди қолабҳои 5+1 далели дигарӣ шуд, ки соли гузашта дар нишасти сарони кишварҳои узви ин созмон дар Чин дар стратегияи ин ниҳод барои то соли 2035 Осиёи Марказӣ ҳастаи ин созмон эълон шавад. Минтақаи саршор аз манбаъҳои табиӣ, ки солҳо зери нуфузи Москав қарор дошт, акнун беш аз гузашта ба меҳвари таваҷҷӯҳи Пекин табдил меёбад. По экспертным оценкам экономики Дар баҳогузории коршиносон, иқтисоди Осиёи Марказӣ дар соли 2025 рушди ҳудуди 7 дарсади солонаро ба намоиш гузошт. Маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар ҳудуди 500 миллиард доллар буд. Рушди минтақа ба сифати яке аз марказҳои рушди иқтисодӣ дар фазои Авроосиё бидуни шак ба манфиатҳои Созмони ҳамкории Шанхай дар маҷмӯъ мувофиқ аст. отвечает интересам ШОС в целом. Чин аз сармоягузорони аслии кишварҳои Осиёи Марказӣ дар солҳои ахир аст. Бонки рушди Авроосиё, ки онро Русия ва Қазоқистон таъсис доданд, дар гузориши аз моҳи декабри соли 2025 эълон намуд, ки ҳаҷми умумии сармоягузории мустақими Чин дар Осиёи Марказӣ таи 10 соли гузашта аз 35 миллиард доллар боло рафтааст. Аз нигоҳи ин бонк, Чин аз Русия пеш гузашт ва ба калонтарин сармоягузори мустақими хориҷӣ дар Осиёи Марказӣ табдил шудааст. Бо вуҷуди чунин ҳаҷми бузурги сармоягузорӣ, дар доираҳои расмию коршиносӣ нигарониҳо низ аз густариши нуфузи ин кишвар вуҷуд дорад. Казахстан по-прежнему придерживается линии Қазоқистон чун пештара аз хатти маши пайравӣ мекунад, ки ҳама гуна рӯйкардҳои блокӣ, идеологӣ ва тақобулӣ барои ҳалли мушкилоти рушди байналмилалӣ ва минтақавиро истисно менамояд. Барои Остона ошкоро ва зидди касе нигаронида нашудани созмон яке аз авлавиятҳои асосии рушди минбаъдаи он боқӣ мемонад. приоритетов ее дальнейшего развития. Абдуғанӣ Мамадазимов, сиёсатшиноси тоҷик, бар ин аст, ки дар Чин сиёсати давлатие пиёда мешавад, ки то соли 2049 Осиёи Марказӣ бояд чун ба минтақаи пайвасти транзитии Чин бо Аврупо табдил шавад. Аммо ин донишманд мегӯяд, вобастагии зиёд ба сармоягузории як кишвар ба нафъи кишварҳои Осиёи Марказӣ нест. Осиёи Марказӣ набояд танҳо аз як самт, масалан аз шарқ вобаста бошад. Мо бояд ҳам бо шарқ, бо Хитой рафтуомад дошта бошем, ҳам бо ғарб, масалан кишварҳои масалан аврупоӣ ё кишварҳои арабӣ, намедонам, Русия бояд бошем. Тавозуни геополитикӣ бояд бошад. Созмони ҳамкориҳои Шанхай дар ибтидо бо номи Панҷгонаи Шанхай бо меҳварияти Чин ва Русияю Қазоқистону Тоҷикистону Қирғизистон таъсис шуд. Соли 2001 бо узви ин ниҳод шудани кишвари дигари минтақа, Ӯзбекистон, номи кунунияшро гирифт. Ҳоло ин созмон ба фикри таъсиси сохторҳои минтақавӣ чун маркази зидди мухаддиротӣ дар Душанбе, марказҳои муқовимат бо чолишу таҳдидҳои амниятӣ ва амнияти иттилоотӣ дар Тошканд ва маркази муқовимат бо ҷиноятҳои фаромиллӣ дар Бишкек аст. Ҳоло ин ниҳод 10 узви доимӣ ва 17 нозиру шарик аз ҳисоби кишварҳои гуногуни дунё дорад.